سلام بانو محرم چی؟ салом баре занҳое ки калонсол ҳастанд монанди бибитон монанди калонтар аз модаратон салом додан гиред, лекин духтарои ҷавон ба салом натитон. Агар рафту салом дидам духтарои ҷавон ба хитобе ки алек нагиред. Агар ягон баҳчи ҷавон салом диҳад ё мардак салом диҳад алек нагиред. барои он ки ҳамун алек кор сар мешавад сони майда майда. Як бор салом дода мебинад, сони як бор гап мезанад, як чизе мепурсад. дар ҷоҳои мо соата мепурсиданд, да вақтҳои пеш соат чанд шуд кати кор сар мешавад. баъд меравад. Барои ҳамин салом метиҳад алек намегиред, ба тарафаш нигоҳ намекунед. бисёр ҷавоби хуб аст. Чунки вай салом ба мақсади савобу ба мақсади наздик шудан ба Аллоҳ таоло як ҷавон ба як духтари ҷавон салом наметиҳад. бинобар ин духтаро алек нагиред. лекин шумо ба занҳои калонсол монанди бибитон монанди модаратон ҳамсоя занҳо хешу таборҳо салом додан гиред.